метавонем барои қувва гирифта аз ҳаво метавонем аз нури офтоб қувва метавонем гирифта ва барои агар дасташон маъюб бошад агар поча қатъия карда метавонад мошинчо аста ва боз гаҳвораи аста ки барқи худаш меҷунбад ва алла мегӯяд. роботи раҳматгӯянда дорем, кай ки агар ба ин робот парто партоем агар раҳмат мегӯяд, ба тозагӣ риоя мекунад кӯдакҳо ва раҳматшиён меёд, ҳавасманд мешавад. барои асаборонкунӣ, барои бисёр чизҳои фоиданок аст. Спасибо. мо ин партовро ба қутияш мепартоем ва ин робот раҳмат мегӯяд ба 3 забон. мо ино агар дар боғҳо истифода барем агар яки ягон дигар ҷойҳо ин гаҳвораи барқӣ, ман ин чизро барои модарҳое ҳастанд ки корҳошон бисёранд, ба кӯдакашон нигоҳ карда наметавонанд. барои ин чиз кардем, мо ин гаҳвора худаш меҷунбад ва боз алла мегӯяд. ина агар путо меҷиқем агар алла мегӯяд. ва агар ба мухаррикаш барқ монем агар одамҳое ҳастанд ки дасташон маъюб ҳастанд. онҳо ягон ашёро ҳай карда наметавонанд. барои агар почашон маъюб бошад, ҳаста ина матарочаҳо яки вели ягон чи ҳаста ки ӯ фақат дасташон ҳай карда метавонад. ин чизро фақат по қатъия карда метавонем. агар дасташон кор накунад яки маъюб бошад, фақат по қатъия мекунем. ин ҷойҳои дур яки рафта метавонад. парвоз карданаш ҳам осон аст, барое ки 180 градус то мехӯрад ин чиз. ҷошта то хӯрда метавонем.